ассалому алайкум бародарони азиз, созин хубин, саломаттон хубай? Бародарони ҷон, ҳама касаи ардонади лайка меҷиқем ва подписатсия метинем, колокольчик канала ҷирён метинем. Бародарони ҷон, имруз 25 апрелай соат 10:22 ба вақти Москва ва 12:22 ба вақти Тоҷикистон. Бародарони ҷон, курси имрӯзаи мо бошад 1000 рубл 161 сомон ва доллар бошад $12.92. ай ҳаматон илтимос хоҳиш метинем лайка биҷиқен ва моҳи шарифи рамазон ба ҳамаи шумо муборак бошад. чунки бародарони ҷон, лайки шумо дастгирии канали моаст. раҳмат барои дастгиритон, ки бо мо ҳастем ва дастгирӣ метинем.